қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд барои беҳдошти ҳаёти кӯдакон коҳиши сатҳи ҷинояткорӣ дар миёни онҳо замина гузошта масъулияти падару модарро дар таълиму тарбияи фарзанд боз ҳам зиёдтар мегардонад. ба таъкиди коршиносон, волидайн ва омӯзгорон ки дар таълиму тарбияи фарзандон масъуланд, бояд пеш аз ҳама ба инкишофи зеҳнии онҳо аҳамияти махсус зоҳир намоянд. зеро мазмуни асосии қонунро ӯҳдадориҳои падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ташкил медиҳад. аз ин ро волидайнро зарур аст ки тамоми шароити арзандаро барои тарбияи дурусти фарзандон муҳайё созанд, то ин ки онҳо бештар ба донишандозӣ ва аз худкунии касбу ҳунар машғул шаванд. муҳимтарин муқаррароти алоҳида дар самти ҳуқуқу ӯҳдадориҳои алоҳидаи ҳам падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, мақомоти давлатӣ, омӯзгор, муассисаи таълимӣ ва ҷомеа дар самти таълиму тарбияи фарзанд ба таври муфассал мавриди танзими ҳуқуқӣ қарор дода шудааст ва дар асоси муқаррароти моддаи 5 қонуни мазкур таълиму тарбияи фарзанд ин вазифаи падару модар, омӯзгор, муассисаи таълимӣ ва ҷомеа ба ҳисоб меравад ва ҳамзамон бояд гуфт ки падару модар бояд ки дар вазифа доранд ки ба фарзанд дар инкишофи маънавӣ, равонӣ, моддӣ ва ҷисмонии ӯ шароити мусоид фароҳам оваранд. дар ин замина давлат низ вазифадор аст ки барои ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои кӯдакони ятим, маъюб ва таъмини шароити мусоид барои онҳо заминаи мусоид фароҳам оварад ва ин пеш аз ҳама маншаъ мегирад аз муқаррароти моддаи 34 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ки дар он меъёри алоҳида доир бо он ки давлат барои таълиму тарбияи кӯдакони ятим, маъюб ва таъминоти онҳо шароити мусоид фароҳам меорад. мақсади асосии қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ин он мебошад ки бояд ҳар як падару модар ҳисси арзандаи хешро дар роҳи ватандӯстӣ, зебопарастӣ, меҳандӯстӣ, меҳнатдӯстӣ, худшиносӣ ва худогоҳии миллии фарзандро бояд тарбия намоянд. маҳз ана ҳамин қонун буд ки муассисаи ноҳияи Сино ва тамоми муассисаҳои шаҳри Душанбе корро бо волидайн зич намуданд. дар ҳама озмунҳое ки пешкаши хонандагон гардидааст, падару модар ҳатман меҳнати худро дариғ надошта ҳамкорӣ ба муассиса зич мекунанд, то ин ки фарзандони онҳо дар ҳамин самтҳо фаъолона иштирок намуда дониши маълака ва маҳорати худро нишон диҳанд. бояд ҳар як падару модар вазифаи худро иҷро намояд ва сари вақт аз донишандозии фарзандаш бохабар бошад. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва фарзандони болиғу қобили меҳнат вазифаҳои махсусро вогузор кардааст. аз ҷумла дар он муқаррар шудааст ки фарзандони болиғу қобили меҳнат падару модари худро нигоҳубӣ намуда онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ дастгирӣ намоянд. яке аз суннатҳои миллии тарихан ташаккулёфтаи миллати тоҷик ин пеш аз ҳама гиромидошт ва эҳтироми арзишҳои муҳимтарин аз қабили масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва ҳамзамон баръакс масъулияти фарзандон дар нигоҳубини падару модари эҳтиёҷманд ба ҳисоб меравад. дар ин замина бо мақсади пурзур намудани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, эҳтироми арзишҳои миллӣ, ифтихори ватандорӣ ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои фарзандон дар оила қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат 2 август соли 2011 таҳти рақами 762 қабул гардид ки дар самти танзими муносибатҳои доир ба масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд муқаррароти алоҳидаро пешбинӣ намудааст. вақти фарзанд қобили меҳнат аст, ӯ аллакай вазифаи худашро барои нигоҳубинии падару модараш донад ва ягон ҷо кор карда ба падару модараш низ ёрии худашро расонад. баъзеҳо ҳаракати онро мекунанд ки фарзанди худашонро тез оиладор кунанд. албатта ин нодуруст аст. аввал онҳо ба фарзандони худ донишро, баъд коре ки музди меҳнат гирифта мешавад таъмин намоянд, баъд метавонанд оиладор кунанд. фарзанди қобили меҳнат
вақти худашро ба оворагардӣ нагузаронад, метавонад ба ягон кор худашро машғул кунад. дар боби 3 моддаи 10 фарзандони болиғи қобили меҳнате ҳастанд ки онҳо бевосита ӯҳдадоранд ки дар барои дастгирӣ намудани падару модар бояд саи кӯшиш намоянд. ҳам падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ӯҳдадоранд ва инчунин фарзанд низ фарзанди болиғ ӯҳдадор аст ки дар овони пиронсолӣ падару модарро нигоҳубӣ намояд ва беэътиноӣ зоҳир нанамояд. дар замони авҷи бархӯрдҳо миёни гурӯҳу ҷараёнҳои тундгаро ки бештар ба ҳаёти ҷавонон зарар мерасонад, бояд ба нақши оила ҳамчун рукни асосии ҷомеа дар таълиму тарбияи фарзанди солиҳу созанда беш аз ҳар вақти дигар таваҷҷӯҳ зоҳир намуд. зеро таълиму тарбияи дуруст ба ташаккули инсони комил ва оилаи солим мусоидат намуда, имрӯзу фардои ҷомеаро рӯшан месозад. маърифати оиладорӣ, омода кардани насли ояндасози кишвар ба ҳаёти мустақилона, баландбардоштани масъулияти падар модар дар таълиму тарбияи фарзанд аз ҷумлаи масъалаҳои афзалиятнок ба шумор меравад. аз ин рӯ ҳар фарди ҷомеаро зарур аст ки пеш аз ҳама баҳри бунёди оилаи солим талош намояд. тарбия асосан аз оила сарчашма мегирад ва падару модар вазифадор ҳастанд фарзандро таълим диҳанд, тарбия диҳанд ва номи нек гузоранд. барои ояндаи фарзанди худ ҳамеша кӯшиш кунанд ки як фарзанди бонанг ба номус ва ватандӯстро тарбия намоянд. падару модар бештар бояд бо муассиса робитаи зист дошта бошанд ва тибқи оинномаи муассисаи таълим ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба муассиса омада ҳамкорӣ намоянд. ва падару модар новобаста аз оне ки муассиса фарзандро таълим медиҳад, инчунин ӯ кӯшиш кунад ки робитаи худро бо омӯзгорон, бо маъмурият наздик намояд ва аз таълиму тарбияи фарзанди худ огоҳ бошад ва фарзандаш дар кадом ҳолат қарор дорад бояд ки ӯ донад. масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд пеш аз ҳама тарбия намудани фарзанд дар рӯҳии ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ мебошад. пеш аз ҳама он қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯз ба тавсиб расидааст, дар байни ҷомеа бо як камоли маъмулият дастгирӣ офта истодааст. падару модарон ва инчунин омӯзгорон ва ҷомеа саи кӯшиш доранд ки ин қонунро дар амал татбиқ намоянд. пеш аз ҳама мо дар муассиса бо падару модарон ва кумитаи падару модарон робитаи қавӣ дорем. ҳар рӯзи шанбе ва баъд аз тамом шудани дарс волидайн метавонанд бемамоният вориду мактаб шуда оиди вазъи таълиму тарбия ва тарзи хондани фарзандонашон аз омӯзгорон ва роҳбарони синф бархурдор мебошанд. рӯзҳои шанбе инчунин соатҳои тарбиявӣ аст ва дар дарсҳо иштирок кардан метавонанд. ин бевосита роҳбари синф бо волидайн бо кумитаи падару модарони ҳамон синф робитаи қавӣ доранд ва инчунин кадом маҳфилҳое ки набошанд, падару модар дар ҳамон озмунҳо дар маҳфилҳо иштирок мекунанд. таълиму тарбия дар пайвастагии мутақобилан се ниҳоди иҷтимоӣ, оила, мактаб ва ҷомеа рӯҳу равони воқеӣ пайдо мекунад. аммо ба ин се ниҳод муҳити атроф ва фазои иттилоотӣ ки дар натиҷаи раванди ҷаҳонишавӣ вусъати азиме пайдо кардааст, таъсири зиёд мерасонад. қариб ки ҳар ҳафта маҷлиси падару модарон оиди таълиму тарбияи фарзанд гузаронида мешавад ки ин хело ҳам натиҷагирӣ хуб медиҳад. хонандагони муассисаи мо дар озмун ва олимпиадаҳои ҷумҳуриву шаҳриву ноҳиявӣ иштирок намуда ҷойҳои сазоворро ишғол намуданд. нақши оилаи устувор ҳамчун ҷузъи асосии ҷамъият дар тарбияи фарзанд басомуҳӣ мебошад. падару модарон ки сутуни хонавода ва ё оиларо ташкил медиҳанд, бояд ба таълим ва тарбияи фарзандон диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд. як нуктаро ба инобат гирифтан лозим аст ки фарзанди солеҳ ва бомаърифат давоми умри падару модар мебошад. ба ин хотир барои таълиму тарбия ва ба камол расидани онҳо ҳеҷ чизро набояд дариғ дошт. фарзанд меваи умри инсон мебошад. то замоне ки падару модар дар қайди ҳаёт аст, набояд аз тарбияи фарзанд канораҷоӣ намояд. одоб аз илм афзал аст. пас вазифаи аз ҳама асосии волидайн он аст ки фарзандро дар роҳи росту ахлоқи хуб ба воя расонад. қонуни масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд имрӯз дар ҷомеаи мо
خیلی نقش کلان مهم را بازید. خیلی پیشروی‌ها در تربیت فرزندان دیده می شود. بعد عملی شدن قانون مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند، مسئولیت پدر و مادران ما خیلی هم بلندتر شد، زیادتر شد. آنها به فرزندان خود بیشتر، زیادتر اهمیت ندادگی شدند. اویله در تعلیم و تربیت فرزند خیلی نقش مهم را می‌بازد. برای آنکه به آنها اول اهمیتی پدر و مادر در کار، به حاضر نورسان ما بسیارتر معامله، بسیارتر معاشرت، بسیارتر دستگیری پدر و مادر نیاز دارند. وقتی که اویله سالم است، فرزند علاقه فرزندی سالم تربیت می‌یابد، از جهت پسیخیکی سالم تربیت می‌یابد. آنها می‌بینند مهر و محبت مادر را می‌بینند، پدر و مادر را نسبت همدیگر می‌بینند، مهر و محبت را نسبت خود می‌بینند. آنها علاقه انسانی سالم به وایه می‌رسند که خودباوری آنها بلند است. هدف قانون مذکور پیشگیری جنایتکاری و بداخلاقی در بین کودکان و نورسان، بالا بردن سطح تعلیم و تربیه و مسئولیت والدان در این سمت است. طور پیشوای ملت ابراز داشته بودند ما باید یک چیز را عمیق درک نماییم که در تربیه انسان پیش از همه و بیش از همه اویله نقش می‌گذارد و جریان تشکل همه خصلت‌های نیک و بد انسان اساساً در اویله ابتدا می‌گیرد. تا قبول شدن قانون ذکر شده، والدان از هر گونه مسئولیت آزاد بودند. از این رو در گذشته نه چندان دور اکثر پدر و مادران حتی نمی‌دانستند که فرزندان آنها به مکتب می‌روند یا نه، وقتی خالگی را در کجا و با کیها می‌گذرانند و چگونه اخلاق و آداب و تحصیل دارند برایشان معما بود. بسیاری از نورسان تا نصف شب در اینترنت کافه‌ها با بازی‌های گوناگونی که به تربیت آنها تاثیر بد می‌رسانید مشغول شده برای درس تیار کردن وقت هم نمی‌یافتند. شب‌ها در کوچه‌ها آواره گشتن کودکان زیاد به نظر می‌رسید. نیزا و زنازنی نیز میان آنها کم نبود. نتیجه آن شد که تا حال بعضن درباره شامل شدن جوانان کشور به هر گونه گروه‌های افراطی معلومات به گوش می‌رسد. قبول قانون خوشبختانه اون همه بی‌ترتیبی را از بین برد. شبانه در کوچه‌ها بی‌نظارت و بیهوده گشتن کودکان قطع گردید. پدر و مادران هم درک نمودند که آنها در برابر مکتب و آموزگاران در تعلیم و تربیت فرزندان باید مسئولیت احساس نمایند. تجربه نشان می‌دهد که تنها همان کودکانی که به تحصیل اعتبار جدی داده صاحب اخلاق و دانش خوب می‌گردند که زیر نظارت و راهنمایی همیشگی هم مکتب و هم والدان قرار دارند. همچنین قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند ثمره نیک به بار آورده برای پدر و مادران همچون دستور و راهنما خدمت کرده آنها را وادار می‌نماید که نسبت به تعلیم و تربیت فرزندان بی‌تفاوتی ظاهر ننموده یکجا با مکتب و آموزگاران در این کار سهم بگیرند. در باب دوم قانون مذکور مسئله حقوق و عهده‌داری پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند مورد تنظیم حقوقی قرار داده شده است که در این زمینه پدر و مادر یک قطار عهده‌داری‌ها را لازمه دارند. از جمله در اساس مقررات ماده 6 قانون مذکور پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند حقوق و عهده‌داری برابر دارند صرف نظر از آن که کودک با آنها یکجا زندگی می‌کند که یا که جدا زندگی می‌کنند. در برابر همین مقررات‌های علاوه در سمت حقوق و عهده‌داری‌های پدر و مادر همتر روند تعلیمی فرزند و همزمان در روند تربیت فرزند مورد تنظیم حقوقی قرار داده شده است که در این زمینه پدر و مادر یک قطار حقوق‌ها دارند. در مدت 11 ساله که قانون مذکور عمل می‌کند باید گفت که مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند باز هم جدی‌تر شد از قبیل در سمت پیشگیری نمودن حقوق ویرانکنی از جانب فرزندان یا که مسئولیت جدی احساس نمودن پدر و مادر در سمت تعلیم و تربیت فرزند گواهی می‌دهد که قانون مذکور میسیای تاریخی خود را اجرا نمود و همزمان اجرا نموده ایستاده است که ثمره آن را ما در حیات دیده ایستادیم. چون که ما در زمینه قانون مذکور معلوم می‌گردد که پدر و مادر در سمت تعلیم و تربیت فرزندان نقش مهم داشته در انکشاف روانی و جسمانی آنها سهمی نظر است دارند. چون که تحلیل‌های مثلا آماری و همزمان تجربه سودی نشان می‌دهد که در سمت به عمل برآوردن عدالت سودی با مقصد حفظ حقوق و منفعت‌های کودکان در اینجا پرونده‌هایی که مورد بررسی قرار داده می‌شدند شماره آنها تا رفت کمتر شده ایستادند و این دلیل آن است که در این سمت یعنی که قانون مذکور مقررات‌های آن در عمل و پورگی تطبیق کرده شده ایستادند و
барои инкишофи рӯзафзуни ҳам ҷомеаву давлат ва инкишофи ҷисмониву маънавии фарзандон низ нақши муҳими худро бозида истодааст. дар оилаҳои носолим фарзандонашон бисёртар дучор мешавем дар интернет-кафеҳо ки онро нодуруст истифода мебаранд. онҳо шабона авбошӣ, дар ғоратгарӣ, дуздӣ аз оилаҳои носолим ин хел фарзандҳо ба воя расида истодаанд. мо бояд ин чизро пешгирӣ кунем. бояд падару модарон бисёртар аҳамият диҳанд ба фарзандонашон. онҳо наврасонанд. онҳо бисёртар ба муносибат, ба дил холӣ кардан ба падару модар, дил кушодан онҳо ниёз доранд. онҳо мехоҳанд ки як касе бошад ки онҳоро фаҳманд. ин ҳамин хеле як даврае аст ки давраи наврасӣ, буҳрони давраи наврасӣ аст ки инро бояд онҳо ҳамроҳи падару модар бо дастгирии падару модар гузаранд. табиист ки қонун нисбат ба волидони бепарвову масъулиятношинос барои рафтору амалҳои ношоистаи фарзандонашон муҷозот низ муқаррар кардааст, то онҳоро водор созад ки ҳам ба таҳсил ва ҳам ба рафтору кирдори фарзандон бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд. зеро барои рафтори бади фарзанд муҷозот шудан обрӯи падару модарро дар ҷомеа метавонад коҳиш диҳад. қонун масъулияти мактаб ва омӯзгоронро низ кам накардааст. аз ин рӯ омӯзгоронро зарур аст ки фаъолиятро тибқи талаботи он бароҳ монда шогирдонро лоиқу сазовори асру замон, ватандӯсту фарҳангдӯст ва ҳушёру зирак ба воя расонанд.